ин аз ҳама бузургтарин проект дар ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. Бинои 70 ошёнага, меҳмонхона, марказҳои савдо, бизнес-центр, хонаҳои истиқоматӣ, ҳамаи ҳамин дар ҷои пештара Зилёни бозор мешавад. Хариду фурӯш дар ин проект олӣ оғоз нашудааст, лекин шумо метавонед аз ҳозир хонае харидорӣ кунед, ки дар назди ҳамин макон ҷойгир аст. Инҷо ҷои пештара Зилёни бозор, ҷое ки дар он ҷо проекти гуфтагимон мешавад ва бинои имрӯзаамон мана ҳамин бино дӯстони азиз. Марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Ошхона якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳамому ҳоҷатхона. Се хонага кардагӣ бо масоҳати умумии 115 метри квадратӣ. Инҷо ошхонааш мебошад. Чӣ хеле ки мебинед, ошхонаи калон балкон ҳам дорад. Хона дар ошёнаи беҳтарин дар чорум ошёна ҷойгир аст. Худи бино аз 15 ошёна иборат мебошад. Дар бино отопление ҳаст ва инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо таъмири нав, замонавӣ ва дизайнерӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир оли ягон кас дар ин хона зиндаги кардагӣ нест. Варианти беҳтарин барои шумо. Нархи хона 1 миллиону 600 ҳазор сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. Рақаму барои рекламаи хона 907 14 55 15. Дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. Дӯстони азиз.